оё мо ҳаёти худро назорат мекунем? оё мо шумо пули барқ ва гармиро кам карда метавонем? бас кардани ҷангҳо, бекор кардани инфлятсия? оё онҳо аз мо мепурсанд ки мо чӣ мехоҳем пеш аз пахш кардани тугмаи сурх ва тамоми орзуҳоямонро дар зери занбурӯғҳои ҷанги ядроӣ гур кардан? системи формати истеъмолӣ тавре тарҳизӣ шудааст ки ҳадди аксаре ки мо ҳақ дорем интихоби кӣ барои мо қарор қабул кардан аст, ё дар митингу намоишҳо норӯзигӣ баён мекунем ба умеде ки моро мешунаванд. ҳатто чунин изҳорот вуҷуд дорад ки ҷомеа бидуни қудрат ғайриимкон аст. аммо пас масалан худидоракунӣ ва ёрии ҳамдигарии одамонро дар вазъияти фавқулода чӣ тавр шарҳ додан мумкин аст? гузашта аз ин, бидуни иштироки волонтерони ҷомеаи шаҳрвандӣ давлат наметавонад масъалаҳоеро ҳал кунад ки мардумро бо ҳамаи чизҳои зарурӣ таъмин намояд. саволи одилона ба миён меояд: пас мо бе давлат зиндагӣ карда наметавонем? ё ин ки вай бе мо зиндагӣ карда наметавонад? розӣ шавед ки дар ҳақиқат идора кардани ҳаёти шахсии ҳар як одам табиӣ ва муътадил аст. чаро вақте ки сухан дар бораи идоракунии масъалаҳои муҳими ҷамъиятӣ меравад, ки ҳаёти шахсии мо бештар аз он вобаста аст, мо фикр мекунем ки касе чӣ гуна зиндагӣ карданро беҳтар медонад. мо одамон бояд дар ҳалли бевоситаи тамоми масъалаҳое ки аз ҷиҳати иҷтимоӣ муҳим, социалӣ муҳим, масъалаҳои иқтисодие ки ба сифати ҳаёти инсон таъсир мерасонад, ҳуқуқи овоздиҳӣ дошта бошем. худидоракунандагон ин иштироки худи мардум дар қабули қарорҳо ва платформаи интихоботӣ мебошад. платформаи интихоботӣ системаи электронии моликияти ҷомеа буда, воситаи ягонаи ташаббускорӣ ва қабули қонунҳо ва қарорҳои аз ҷониби тамоми мардум инчунин заминаи ягонаи қонунгузорӣ мебошад. бале, одамон ҳама қарорҳоеро қабул мекунанд ки ба ҳаёти онҳо таъсир мерасонад. табиист ки барои иҷрои қарорҳои қабулкардаи одамон бояд идораи иҷроӣ бошад, аммо онҳо танҳо иҷрокунандагоне ҳастанд ки ҷомеа онҳоро ба кор мегирад ва назорат мекунад. иҷрокунандае ки уҳдадориҳои худро иҷро намекунад, метавонад аз ҷониби ҷомеа ҳар вақт бозухонд ва ба ҷои дигараш иваз карда шавад. ҷамъияти созанда шароити фасодро аз байн мебарад, чунки қарорҳои хурди халқ қабул мекунад ва якбора ба 8 миллиард пора додан ғайриимкон аст. ба ҳамин тариқ ҷамъияти худидоракунандагон ба ҳар кас медиҳад: 1. баробари воқеӣ бидунӣ, имтиёз, макомӣ ва масъулият. 2. қобилияти ташаббускорӣ ва иштирок дар қабули қарорҳои асосӣ. 3. қобилияти назорат аз болои иҷрои қарорҳо ва гирифтани маълумоти боэътимод дар бораи вазъи корҳои ҷомеа. ва 4. субот ва эътимод ба оянда. дар ҷамъияти созанда ба шарофати худидоракунӣ ва одамон ваколатҳои худ ва аз ин рӯ тамоми неъматҳое ки инсон бояд аз ҳуқуқи таваллуди худ дошта бошад баргардонида мешавад. агар шумо хоҳед ки ба чунин оянда дошта бошед, ба волонтерони ҷамъияти созанда ҳамроҳ шавед. танҳо якҷоя мо метавонем ҷаҳони зеборо бунёд намоем.